ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Думти ҷеннои ман шаҳром. Айни замон қарор дорем дар жилмассив дӯстони гиромӣ. Аз ин тараф сеюм база, гардиши аэропорт ва болотар равем 100 барг мешавад дӯстони азиз. Ва аз ин тараф болотар равем док 7 ва 9 километр. хонаи имрӯзамон тамошобинони гиромӣ дар ҳамин минтақа ҷойгир аст. аз ҳамин раҳи калон то хонаи амаки 300 метр аст. марҳамат, бисёр бад гап намезанем, рафтем. ба ин раҳ мо омадем дӯстони азиз. маршруткаи 1, маршруткаи 5, автобуси 20 ҳамашон мегузаранд дӯстони азиз. ман ҳамин бинои истиқоматӣ мебошад. аз 6 ошонаи бурад хонаи имрӯзамон дар 6 ошона ҷойгир аст. тирезаҳошон он тарафа нигоҳ мекунанд. ва дӯстони азиз, ин мансард нест, ҳамаш бетонай, монолитняй, фақат дизайни бино ҳам хеле мебошад дӯстони азиз. баъди 6 ошона баъд мансард аст. раҳи мошингард ва худи бино дӯстони азиз. ман ҳамин балкони хонаи бошад дар 6 ошона ҷойгир аст. 6 ошона қарор дорем дӯстони азиз. мана зинабоя барои буромадан ба мансард. 6 ошона мансард нест дӯстони азиз, ҳамаш бетонай ва монолитняй. тамошобинони гиромӣ, мана хонаи имрӯзамон лифт надорад бино. духонага бо масоҳати 63 метри квадратӣ дар 6 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошонаи бурад мебошад. техпаспорт дорад. марҳамат дӯстони азиз, хона таъмирам дорад. бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад аз беғарзи мошинаи ҷумашӯӣ ва плитаи газ дӯстони азиз. марҳамат. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона яъне кухни якум ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. аз ҳамин дуюм ҳуҷра шурӯъ мекунем дӯстони азиз. таъмири хона таъмири хуб мебошад дӯстони гиромӣ. бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. кондитсионер, телевизор, пардао, қулино ҳамашон меистанд. шифонеру дигару мебинем, ҳамаш меистад дӯстони азиз. ҳама поло ламинат мебошанд. ва инҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. тиреза дорад. дар инҷо ҳоҷатхона ва инҷо бошад ҳаммом, яъне ванна. бо барқ ва об таъмин аст, ҳама вақта мебошанд дӯстони азиз. хона чӣ хеле ки гуфтаем бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад аз беғарзи мана ҳамин мошинаи ҷумашӯӣ ва мана ҳамин газовая плита ки дар кухни ҷойгир аст. хона балкон ҳам дорад дӯстони азиз. дар кухни ҷойгир аст дараш. мана раҳи мошингард ҳам хеле поён мефурем, аллакай раҳи калон мешаваду худи жилмассив. нархи хона бошад 310 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. хона срочна фурӯшӣ мебошад дӯстони азиз. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аст. ватсап доранд. аз номи канали Думти ҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед дӯстони азиз. хона ҳам фурӯшӣ мебошад ва ҳам иваз ҳам мешавад бо ҳавлӣ дар шаҳри Душанбе. барои ҳамин марҳамат вариантотона пешниҳод кунед дӯстони азиз. хона бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад аз беғарзи як мошинаи ҷумашӯӣ ва як плита. тамом, дигар ҳамаи чизҳои хона меистанд, таъмир дорад. ва ба ҳамин авор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.